давоми хониши бадеӣ повести тори анкабут. қисми панҷум. дар он зиндони торик, дар он девонахонаи хоҷаӯбонӣ нишаста донистам, ки мегуфт остонзода ба нақлаш давом дода. Акамирзо ғиёсиддин бар инҳо бо плани муайян ба воситаи одамҳои махсус дидаю дониста ба он ҷо партофта шудаанд ва шояд ман ҳам дар қатори онҳо бошам. хулас ки ғиёсиддин мегуфт: ман модарамро ба қадри тавонам тасаллӣ дода боваркунониданӣ шудам, ки ҳеҷ гап нашудааст. лекин даҳони мардумро баста натавонистам. зуд овоза паҳн шуд, ки ман девона шудаам. дар кӯча одамҳои шинос аз ман мегурехтанд. ҷураҳо омада аз ҳолам хабар мегирифтанд ва ба сухан карданҳои ман бо шубҳа нигоҳ мекарданд. ҳатто модарам ҳам шабҳо хоб накарда бо тарсу ваҳм ба сари болини ман менишаст. ҳарчанд мегуфтам, ки ман девона нестам, чаро аз ман шубҳа мекунед, лекин мардум бовар намекарданд. ҳатто ҳамин девона нестам гуфтани ман ҳам ба онҳо ғайриоддӣ ва девонагӣ менамуд. боре ду-се нафар ҷураҳоям ё қасдан ва ё надониста бо ниятҳои нек маро фиреб доданду ба ин ҷо гирифта оварданд ва ба поям занҷир бастанд. ҳоло кӣ медонад, шояд Нозирафандӣ пас аз девона кардани ман тӯй карда хоҳарамро маҷбуран ҳам ба зиндони худашон бурда партофтагианд ва ба муродашон расида ғолибона табассум мекардагистанд. аммо ман ба ғалабаи ҳақиқат боварӣ дорам. ғиёсиддин ҳикояташро ба охир расонида буд, ки яке аз девонаҳо хандаи мастонае кард. моро аз зиндон халос карда куҷо мебаранд? Мегуфт вай. кушанд ҳам ман нозир намешавам. нозир шуда кулуча чолвор пӯшам, мӯйсар монам, ана баъд шайтонароба савор шуда гардам? Не, ҳеҷ вақт. худатон рафтан гиред. ман хатиби масҷиди калон мешавам. бале, офарин, гуфт Акамирзо ба вай. кор кори ту, лекин хатиб шудан баъд маро фаромӯш накун ҷура, ки аз оши муфту шӯрбои бедудат маҳрум намонем. хайр, хоб кунед бачаҳо, бевақт шуд, ҳамин замон рӯз сафед мешавад. дар ин дам девонаи ҳунгоз зада ба гиристан сар кард ва чунон бо ҳой-ҳой гирист, ки дили ҳамаро об кард. Акамирзо мехост, ки чизе гуфта ӯро тасалло диҳад. вай якбора аз ҷо нимхез гашту сари худро ба сутуни байни собот заданӣ шуд. агар Акамирзо ҳушёрӣ карда ӯро намедошт, шубҳа набуд, ки девона ба хунаш ҷӯлида мемурд. Акамирзо девонаро сахт дошта буд, вале ӯ ҳаракат мекард, ки худро халос карда сарашро ба сутун занад. дар ин дам ғиёсиддин ҳам ба ёрӣ расида девонаро зер кард ва пас аз андаке бо маслиҳати Акамирзо ба сару рӯи девона камтар оби хунук пошид. ё бо таъсири оби хунук ва ё аз ҳолат рафта девона хомӯш монда буд, ки девонаи дигар аз ҷо нимхез шуда рақсидан гирифт ва бо овози дағалу гӯшхароши худ сурудҳои бесару нуг мехонд. як нафари дигар ҳар замон механдид, ҳар замон ҳой-ҳой гӯён ғавғо мебардошт ва дар миёни ҳамаи онҳо Акамирзо бо сабру бардошт ба Ғиёсиддин фармонҳо дода ба қадри ҳол девонаҳоро осуда мекарданд. аммо ман аз тарсу ваҳм меларзидам ва ба кунҷи хазида чӣ кор карданамро намедонистам. бадтарини зиндонҳо ба гумони ман зиндони хоҷаӯбонист. дар ин ҷо кас ҳам рӯҳан ва ҳам ҷисман дар азоб аст. дақиқаи осудагӣ нест. аз як тараф ғаму ғуссаи худат тақдири сиёҳи худат мефишорад, аз тарафи дигар бошад девонаҳо. кошки аз модар зоида намешудам, мегуфтам худ ба худ. кошки ҳафтак мешудаму ба зери пои модарам мемурдам ва ин рӯзҳои бадро намедидам. ба ҷаҳон омада ман чӣ дидам? аввал қашоқӣ, бенавоӣ,
нодорӣ, баъд бекасӣ, зулму таъдиди Аҳрорхоҷа ва ниҳоят ана ин зиндони пуразоб. Намедонам чӣ қадар фурсат гузашту дар девонахонаи мо як дараҷа осудагӣ барқарор шуд. Чанд дақиқа ҳеҷ овозе шунида намешуд. Девонаҳо монда шуда, қисме ба фикру хаёли девонагии худ банд шуданд ва қисме беҳиссу беҳаракат ба як нуқта нигарон монданд. Акамирзо ҳам ба кунҷи худаш хазид ва фақат Ғиёсиддин гӯё бедор буд. хоби кас намебарад, гуфт вай пас аз замоне. Аз ин зиндони пурхатар озод шуда баромадан ба мо насиб мешуда бошад, гуфта хаёл ба куҷоҳое ки намеравад. озодӣ, гуфту Акамирзо як оҳ кашид ва пас аз андаке ба гапаш давом дод. дар тирашаби ҳаҷри ту ҷонам ба лаб омад. вақт аст ки ҳамчун маҳи тобон бадароӣ. ҳофиз макун андеша ки он Юсуфи моҳрӯ боз ояду аз кулбаи эҳзон ба дароӣ. пас аз ин дар он кулбаи эҳзони мо ҳама хомӯш ва ба фикри ғамгини худ банд шуда монданд. ман ҳам ки аз ин суҳбат чашмам кушода шуда ва сабақи бузурге омӯхтам, ба хаёлҳои худ машғул шудам. аз қишлоқ баргашта дар ҳавлии худамон истиқомат кардем. Аҳрорхоҷа болохонаро барои худаш ва меҳмонҳояш ороста карда монд. ба он ҷо на ман ва на занаш баромадан ҳақ надоштем. воқеан ман ба шумо дар бораи ишқам, дар бораи ҳаёти ҳам талху ҳам ширин, ҳам заҳролуду ҳам гуворои худам нақл накардам. агар дили кас дар ҳавои ҷононе дар парвоз бошад, агар оташи ишқ ба сина аланга фурӯхта бошад, рӯзҳои сахт ва шароити вазнини зиндагӣ ҳам ба назар наменамудааст. як соли пас аз инқилоб дар ҳавлии худу дар хизматгории Аҳрорхоҷа ба ман ҳамин тавр гузашт. Аҳрорхоҷа тамоми молу мулки маро тамлики худ кардагиаш бас набуд, ки оҳиста оҳиста маро хизматгори дари хонааш кард. ман метавонистам саркашӣ кунам, ба ҳукумат рафта арз кунам, ба мактаб равам ва боз корҳои бисёри дигареро кунам. лекин накардам ва нарафтам. Аҳрорхоҷаи рӯбоҳ ба ҳоли ман пай бурда, ба ниҳонхонаи дилам чанг зада буд. мани нодон ба гуфтаҳои Лутфия гӯш надодам ва ба дом афтодам. дар орзуи умедҳои хом ба Аҳрорхоҷа ғулом шуда мегаштам. бале, акнун фаҳмидам, ки яке аз сабабҳои девона кардани шуданам ба Лутфия ошиқ буданам будааст. хайр, биёед аввал дар бораи ишқам гӯям, баъд ин масъала худ аз худ мафҳум мешавад. бегоҳии худи ҳамон рӯзе ки аз қишлоқ баргаштем, ба кӯча баромада аз ҳамсояҳо ва ҷураҳо хабар гирифтанӣ шудам. вақте ки аз дарвоза баромадам, дидам, ки се-чаҳор ҳавлӣ он тарафтар ба рӯи суфачаи зери дарвозае ҷавоне нишастааст, ки ба назарам чун оташ гарм метофт. ин кӣ бошад гуфта пештар равам, бинам, ки Шарифҷон, ҳамон Шарифҷони бародари Лутфия аст. не, вай гули боғи умеди ман буд, ки дар он бегоҳии рӯзи моҳи октябр дар он ҷо шукуфта, ё ситораи бахти ман буд, ки ба осмони толеам дар он шомгоҳон дурахшон гашта буд. қисса кӯтоҳ, давида рафтам, ӯро чун ҷони ширин дар бар кашидам. бо ҳамдигар мисли дӯстони самимӣ вохӯрдӣ ва пурсупос кардем. падари онҳо дар ҷанг дар вақти ба сӯи болшевикҳо гузашта истодан, аз тарафи сарбозҳои амир кушта шудааст. аскарони сурх ҷасади ӯро ҳам дар қатори онҳое, ки ба роҳи инқилоб қурбон шудаанд, бо ҳурмат ва тавозеъ ба хок супурдаанд. ҳавлии даргузари Мирдӯстин будаи онҳо низ хароб шудааст. бинобар он ҳукумат ба онҳо чун авлоди шуҳадо тараҳҳум карда,
аз ҳамин гузари мо як ҳавлии мусодирашударо бо молу ҷиҳозаш додаанд. модарам тамоман сиҳат шуд. ӯро ба духтурхона ба кор гирифтанд, гуфт Шароф. ман дар мактаби авлоди шуҳадо мехонам. хоҳарам Лутфия дар мактаби клуби занон мехонад. аҳволамон бад не. биё ба ҳавлии мо. ман не нагуфтам. бо мамнуният ба ҳавлии онҳо даромадем. ҳавлии на хурду на калон, 3 хона, як таҳхона ва як болохонаи беруна дошт. рӯи ҳавлӣ, болои суфа ва поёни суфа хиштфарш, дар мобайн гулзор буду дар як сӯ як дарахти зардолу рӯида буд. дар хона модари бачаҳо набуд. Лутфия меҳрубонии ман дар равшании лампа дарз духта менишаст. салом Лутфияҷон, гуфтам ба рӯи зебои ӯ маҳз шуда нигоҳ карда. маро мешиносед? фаромӯш накардед? ассалом, гуфт давида аз ҷояш хеста Лутфия. ин шумоми? ростӣ аз куҷо? чӣ тавр шуд Шарофҷон? Шароф хандиду гуфт: гурезборо дар кӯча дидаму кашола карда овардам. нағз кардед, гуфт Лутфия бо симои пур аз табассум. ҳаққи гурезбо ҳамин. дар он дам зиндагӣ, тамоми олам гӯё ба ман табассум мекард. аз дилам тамоми дарду ранҷи алам якбора берун шуд. оҳ, агар шумо ҳам он табассуми ширини Лутфияро, дилнавоз ва самимиашро медидед. гурезбон нагӯед, гуфтам ман. бесару сомон нотавон гӯед. маро зуран гирифта бурданд. фақат ҳамин рӯз аз қишлоқ баргаштем. худо ҷудоии моро намехостааст. боз ҳамсояи ҳақиқӣ шудем. 3 ҳавлӣ он тарафтар ҳавлии мо, ҳавлии худи мост. лекин ҳозир Аҳрорхоҷа ҳам дар ҳамин ҷо, ҳавлияшон вайрон шудааст. не, гуфт Шароф, ба ҳавлии онҳо ҳеҷ чиз нашудааст. фақат ба чаҳорбоғашон як тири тӯб афтоду халос. аммо ҳавлии мо ба ғайр аз хонаи нишастамон дигар ҳамааш вайрон шуд. ба ошхона тири тӯб омада расиду даҳлез ҳам хароб шуд. хайрият ки хона безарар мондааст, гуфтам. ақлам ба Лутфия банд шуда ба ҳамон дам фаромӯш кардам ки Шарофҷон ҳавлии Аҳрорхоҷа вайрон нашудааст гуфта буд. худо нигоҳ доштааст. худо раҳми маро хӯрдааст. аз гапи ман Шарофу Лутфия хандиданд. нахандед, гуфтам. ҳозир ба ғайр аз шумо ягон одами наздике надорам. хайр, барои чӣ рост истодаем? гуфт Лутфия гапро ба сӯи дигар бурда. ман ҳозир. вай хурсанд буд, гул шукуфон буд. дарҳол ба зери пои ман курпача андохт, ба наздам дастурхон паҳн карда, чой дам кард ва бо акааш ҳамсадо гашта аҳволу зиндагии худро баён карда дод. занҳое ки ба клуб рафтуҳоӣ мекунанд, гуфт Лутфия, маънои зиндагии навро фаҳмида истодаанд. дар он ҷо ба мо дарс медиҳанд, хату савод меомӯзанд. инчунин ба занҳое ки дар мемонанд ва ба сарашон рӯзи сахт меафтад, ёрӣ мерасонанд, ҳимоя мекунанд. набошад, гуфтам ман, шумо китоб хондан ва хат навиштанро медонед. ҳа, акнун кам машқ карда истодам. медонад, гуфт Шароф ба гап ҳамроҳ шуд. ҳатто ба ман сабақ медиҳад. бисёр хуб, гуфтам. аз пагоҳ сар карда ба ман ҳам сабақ диҳед. ман ҳам мехоҳам ки китоб хондан ва хат навиштанро донам. хайр, майлаш, гуфт табассуми ширине кард Лутфия. ҳар рӯз баъд аз пешин биёед машқ мекунем. ҳамон бегоҳӣ то хеле вақт суҳбат карда нишастем. модари онҳо аз кор баргашт. вай ҳам аз дидани ман хурсанд шуду гуфт ки омада истам ва бо ҳамин риштаи як дафъа кандашудаи муносибат ва дӯстии мо боз ҳам ба ҳам пайваст. рӯзи дигар баъд аз пешин дар пеши дарвозаи худамон ба рӯи суфача нишаста роҳи Лутфияро мепоидам. чашмам ба сӯи роҳи калон буд.
ҳар фаранҷидоре ки ба сӯи паскӯчаи мо гардад, диққати маро ба сӯи худ мекашид. зеро ки Лутфия ҳам дар кӯча он вақтҳо фаранҷӣ мегирифт, вале ба рӯяш ба ҷои чашмбанди сиёҳ докаи сафед мепартофт. расми занҳои мо пештар ҳамин буд. духтар то ба шавҳар рафтанаш чашмбанди сиёҳ намегирад ва бинобар он ҳар фаранҷино ки ба рӯяш дока партофтагиро ман Лутфия гумон мекардам. лекин ё қадаш, ё рафторашро дида медонистам, ки вай не, ва боз ба роҳ чашм медохтам. соат аз 2 рӯз гузашта буд, ки аз сӯи роҳи калон Лутфия пайдо шуд. вай аз дур маро дида чашмбандашро бардошт ва ба рӯям рӯи офтобро кушод. ман намедонам, ки дигарҳо чӣ мегуфтанд. шояд Лутфияи маро ба он дараҷа паримонанд, моҳталъат ва соҳибҷамоли беҳамто намегуфтанд. лекин ба гумони ман ҳеҷ қад монанди қадди ӯ мавзун ва ҳеҷ табассум монанди табассуми вай сеҳрнок набуд. зеро ки агар Лутфия табассум мекард, барои ман кадом фасли соле набошад баҳор мешуд. бале, Лутфияҷон чашмбандашро бардошту табассумкунон ба ман наздик шуд. ман чун сеҳршудагон аз вай чашм наканда аз ҷоям бархостам ва ба пешвозаш рафтам. «Салом, Лутфия», гуфтам. «Омадед? кӯки чашмонам канда шуд». «Ман дер кардам?» пурсид Лутфия. «Намедонам, аммо барои ман 1 дақиқа ҳам...» ҳамин тавр гуфту боз табассум кард Лутфия ва мо даст ба даст гирифта ба ҳавлии онҳо рафтем. шароф дар ҳавлӣ набудааст. Лутфия ғалақаи дарро кушоду моро ба ҳавлӣ даровард. дар хона ба наздам дастурхон кушоду чой дам карда овард. баъд ба даст китоби алифборо гирифта ба таълим оғоз намуд. «Ана ин ҳарфи алиф», гуфт вай ба китоб ишора карда, аммо ман китоби рӯи худашро мехондаму мехондам ва ҳар ишорати ин китобро садҳо бор дар саҳифаи дилам менавиштам. ҳамон рӯз бо саъю кӯшиши Лутфия ман 3 ҳарфро шинохтам ва ба имтиҳони дилбарам дуруст ҷавоб додам. Лутфия аз хурсандӣ чун гул шугуфт. ман ҳам дигар тоқат кардан натавонистаму ба гуфтаи шоир хомӯширо забон додам, адабро беибо кардам. ба ҷонон ҳарчи бодобод арзи муддао кардам ва гуфтам: «Лутфияҷони азизам, меҳрубонам, муаллимаам, устодам, дар дунё ба ғайр аз ту касе надорам, ки ғамхори ман бошад. бо шарофати тӯфони инқилоб ман ба гузари мирдӯстим афтодам ва бо ту рӯбарӯ шудам. ё ки ба толеи мани бекасу номурод ба дили ту фариштаи умед тухми меҳр кошту ману ту бо ҳам ба ин дараҷа меҳрубон шудем. дигар ҷӯши диламро пинҳон кардан наметавонам ва аз ту пинҳон ҳам нест. биё, азизам, он чӣ ки дар сар дорем ба забон орем, шояд дили бечора оромтар гардад». бале, он дам ман ба ин тумтароқӣ гап зада наметавонистам. ҳоло қиссаи ишқамро ба шумо гуфта худам ҳам ҷӯшида рафтам, аммо дар он вақт шарм карда забонгир шуда ба зери обу арақ монда, як навъе карда ба Лутфия дарди диламро, қиссаи ишқамро баён кардам. вай ҳам мисли ман аз ҳиҷолат сурх шуда чашмони сиёҳашро ба замин духт, вале аз наздам нагурехт. дар он ҳол намедонам чӣ қувва ва кадом иродае маро ба он водор кардааст, ки аз дастонаш гирифта ӯро ба бар кашам ва аз рухсораи гулгунаш як бусса гирам. Лутфия бо як ҳаракати қатъӣ худро аз ман халос карда гурехта берун баромад ва ба ошхона руст шуд. ман дар паси дари ошхона ба вай зориву тавалло мекардам, аммо вай аз дарун бо сад ноз маро сарзаниш мекард, ки беҳаёӣ кардаам, ӯро ба ҳиҷолат мондам. дар ҳамин дам аз берун овози поро шунидам ва ба Лутфия хабар додам.
лутфия ҳам зуд дари ошхонаро кушода худро ба сабзию пиёзпоракунӣ машғул сохт. аз берун модари лутфия омад, гӯшту биринҷ овард ва хандида гуфт, ки имрӯз меҳмон меояд. оими Кафшу Маҳсӣ ба Лутфия хосткор шуда меомадааст. ин хабар гӯё оби сарде буд, ки аз сари ман рехтанд, ё корде буд, ки ба ҷигари ман халонданд. барои чӣ? гуфта беихтиёр савол додам. занаки бо фаросат аҳволи ману Лутфияро пай бурда, дарҳол гуфт: оими Кафшу Маҳсӣ номашон ба худашон. биёянд омадан гиранд. аз рӯи одамгарӣ меҳмондорӣ мекунему, мақсадашонро ки шунидем немегӯем. духтари мо соҳиб дорад мегӯем ва кафшашонро пеш мегузорем. инро гуфту занак ба рӯи ман бо табассуми маънидоре назар кард. ман ҳиҷолат кашидаму сар ба зер афкандам. рӯзи дигар аз Лутфия фаҳмидам, ки оими Кафшу Маҳсӣ омада ба мақсадаш норасида маълул баргашта рафтааст. назар ба қавли Лутфия, модари вай ба хосткор рӯйрост гуфтааст, ки духтари ман соҳиб дорад ва сараш банд аст. ҳарчанд ки хосткор кӣ будани соҳибро мепурсад, модари Лутфия сирро бой намедиҳад. аз мобайн як моҳ гузашт. аз як тараф дӯстӣ ва муҳаббати Лутфия ва оилаи вай диламро шод ва пур аз фараҳ намояд, аз тарафи дигар гум шуда рафтани падарам маро ғамгин менамуд. ниҳоят як рӯз ба пурсиданҳои ман Аҳрорхоҷа гуфт, ки падари ман дар ҷанг ҳалок шудааст. як шарикаш ҷасади ӯро ба хок супурда, қапчуқашро ба ёдгорӣ гирифтааст. инро гуфта, Аҳрорхоҷа аз киссааш қапчуқи падарамро бароварда ба ман дод, ки як тарафашро тир сурох карда гузашта буд. дар дарунаш чизе набуд. қапчуқро шинохтам. падарам онро ҳамеша бо худ медошт. ба дарунаш як дона тиллои 10 сумӣ буд, ки онро барои тӯи ман саришта мекард. ман қапчуқро гирифтаму дуру дароз гиристам. чанд рӯз ба ҳеҷ кас гап назадам ва аз хона набаромадам. аз бедарак шуда рафтани ман дар хавотир шуда, як рӯз худи Лутфия маро сурох карда омад. воқеаи падарамро шунида, вай ҳам гирист. баъд ба ман тасаллӣ дод ва гуфт, ки дар ҷанг ин ҳодисаҳо мешавад. албатта акнун ғам хӯрдани ман фоидае надорад. дигар дар дунё ба ман фақат як дилхушӣ монда буд, он ҳам ишқи Лутфия буд. муҳаббат ва пайвастагии ман бо Лутфия ҳатто ба Аҳрорхоҷа ҳам пинҳон намонд. боре ман дар назди дарвозаи Лутфия ва ӯ дар даруни роҳрав гап зада истода будем, ки Аҳрорхоҷа пайдо шуда монд. вай шарм накарда ба пеши дарвоза омаду сарашро ба даруни роҳрав дароварда нигоҳ кард. Лутфия ӯро дида шарм карду гурехта ба ҳавлии дарун даромад. ман аз ҳиҷолат сурх шудам. «Ҳа, духтарбозӣ мекунӣ?» пурсид вай. «боз ин насақи нав муборак бошад». ман гап назадаму ба хона рафтам. Аҳрорхоҷа паси ман омада гуфт, ки вай шӯхӣ кардааст, хафа нашавам. ин як имтиҳон будааст. набошад худи вай ин масъаларо қиёсан медонистааст ва ҳатто ба хонаи Лутфия хосткор фиристодааст, ки сари духтарро банд карда монад. майлаш, вай монеъ намешавад. бигузор Лутфия ҳам ба хонаи мо биёяд, суҳбат кунем, ба Аҳрорхоҷа дарди дил кунем. охир як рӯз не як рӯз моро ба ҳам мерасондагӣ боз худи ҳамин Аҳрорхоҷа мешавад. насиб бошад, тӯю тамошо карда Лутфияро ба ман гирифта медиҳад, лекин ба як шарт, ки ман бояд аз гуфтаю фармони вай сар натобам, ба вай бовар кунам, ҳеҷ чизро аз вай пинҳон надорам. ман ба ин гапҳо сахт бовар кардам ва хеле хурсанд шудам. аммо Лутфия бовар накард. маро ба ҳушёр шудан даъват карда гуфт, ки Аҳрорхоҷа нияти нопок дорад. хосткорро барои ман не барои худаш фиристода будааст. мани нодон суханони маҳбубамро рад кардам.
ба аҳамият надодам. Аҳрорхоҷа бошад, рӯз то рӯз чун анкабут маро ба торҳои фиреби заҳролуди худ печонида, тайёрӣ медид, ки хунамро макад. ҳар вақт ки дар бораи Лутфия гап кушоям, насиб бошад тирамоҳ тӯю тамошо карда гирифта медиҳам, мегуфт. дар ин байн Лутфия ғайрат карда тамом бохату савод шуд. Китобҳои калонро хонда ба ман маънидод мекард. Ман ҳам андак хат хонда метавонистагӣ ва дусе ҳарфро ба ҳам пайваст карда навишта метавонистагӣ шудам. як рӯз Лутфия аз клуб омада ба ман хабар дод, ки вай комсомолка шудааст. агар ман хоҳиш кунам, комсомолҳо ба мо ёрӣ медиҳанд ва мо хонадор шуда метавонем. аммо ман гумзадароҳ будам. ба қувваи комсомол боварӣ надоштам ва хусусан бо дасту пойҳоям ба торҳои фиреби аҳрорхоҷа баста шудагӣ будам ва он таклифро қабул накарда, мувофиқи расму одати худамон тӯю тамошо карда мегирем, гуфтам. мутаассифона ин суҳбати охирини мо буд. 2 рӯз баъд аҳрорхоҷаи ноинсоф маро ба ин ҷо оварда андохт. акнун чӣ кор кунам? Чӣ илоҷ? Кошки аз ин рӯзам Лутфия бохабар мешуд. наход ки дигар рӯи зебои Лутфияро набинам. албатта аҳрорхоҷа кори маро карда, акнун дар пайи ба даст даровардани ӯ будагист. аммо ба ӯ дандонаш намехалад. Не, вай духтари озод аст. Вай комсомол аст. ба вай ҷавонҳои пурзур ва тавонои имрӯзаи Бухоро ёрӣ медиҳанд. бале, аз ин ваҷҳ ҳоҷати фикр кардан ҳам не. ҳоло чораи халосии худро дидан лозим. ба ҳар наве ки бошад, худи ҳамин рӯз аз ин ҷо халос шуда баромадан лозим. бисёр фикру хаёл накун, писар, гуфт Акамирзо фикри маро бурида. хуб кун, рӯз шавад боз гап мезанем. кори шаб, хандаи рӯз, гуфтанд. чӣ илоҷ, гуфтам ман дилтангона. худо подшост, гуфта монд Акамирзо. боз хомӯшӣ барқарор шуд. субҳ медамид. ба зиндони дарду ғами мо торикиро зер карда шӯълаи рӯз медаромад. ман ки мижа ба мижа назада будам, бо шунидани овози ғафси форам, тасаллибахш ва дилнавози Акамирзо тамом ба худ омадам. вай ба хомӯшии вазнин халал дода, субҳи пуралами моро бо шеър пешвоз мегирифт. душ вақт то саҳар аз ғусса наҷотам доданд ва андар он зулмати шаб оби ҳаётам доданд. хотир он рӯз ба ман муждаи ин давлат дод, ки бар он ҷабру ҷафо сабру суботам доданд. кошки дар ин саҳар моро ҳам аз ғусса наҷот медоданд. кошки мо ҳам мисли Ҳофизи Шерозӣ комраво мегаштему ба мақсад мерасидем. охир мо ҳам мустаҳиқ ҳастем ку. ҳамин тавр не Ғиёсиддин? ҳамин тавр, гуфта монд Ғиёсиддин. ҳан дар воқеъ, гуфт Акамирзо овозашро паст карда. ин ҷо биёедтон бачаҳо, як маслиҳат. мо ба назди Акамирзо хазидем. ҳамин шаб пас аз гуфту шунидамон ман ба як қарори дигар омадам. аз дунё ноумед шудани ман дар ҳақиқат ғалат аст. ҳукумати шӯроӣ ҳақиқатан ҳам муваффақатӣ ва нопойдор нест. дар байни мо ҳанӯз наҳсияти амир боқӣ монда бошад ҳам, асли зоти давлати пок аст. ана бинобар он боз як кӯшиш мекунем. пеш аз сар шудани рӯзи пуразоби мо ман як кор кардан мехоҳам. ту гуфтӣ ки Лутфият, ҳамон духтари ҳамсоят, ба клуби занҳо рафтуомад дорад. агар хайр гӯӣ, ба номи вай як хатча навишта фиристонам. кошки, гуфтам ман, кошки ин некиро кунед. ман то ба мурданам аз шумо миннатдор мешавам. аммо хатро бо кӣ мефиристонед? гуфт Ғиёсиддин. Акамирзо ба рӯи мо андаке табассум карда нигоҳ карду гуфт: хатро бо ошиқ мефиристонам. дар ин кор ҳам ишқ моро бояд дастгирӣ кунад.
мо чизе нафаҳмидем. Акамирзо шарҳ дод. Ҳамин ғуломалӣ, ки туро хирс гуфтӣ, дили дардманди ошиқонае дорад ва ба яке аз хизматчиёни клуби занҳо ошиқ шудааст. Кадом рӯз дардашро бо ман гуфта, як хати ошиқона нависонда гирифт. ҳоло аз коғази вай додагии зиёдатиаш ҳаст. Бо иҷозати ту, мо ҳозир як хатча навишта ба вай месупорем. Канӣ чӣ мешавад? ба фикри ман ба Лутфия навиштан лозим, ки ба идораи фирқа ба назди Ҳалимҷон амак равад. Вай аз Бухорои Шарқӣ омадагист. Вай одами ӯҳдабаро ва маро нағз медонад ва дӯст медорад. Майлаш, гуфт Акамирзо ва аз сурохи девор коғазеро кашида гирифту ба Ғиёсиддин муроҷиат кард. Канӣ қаламро ёфта деҳ. Ғиёсиддин ҳам аз кадом кунҷе як порча ангиштро бароварда дод. Акамирзо каме фикр карду барои коғаз чанд калима хат навишт ва пас коғазро чаҳорхат карда боз ба сурохии девор гузошт. ин ҷо бошад, ҳамин ки хирс биёяд месупорем. Хирс ҳам дер накарда омад. Ба Акамирзо салом доду ба ман нигоҳ карда табассум кард. «Ҳа, бародар», гуфт вай, «шаб чӣ тавр гузашт? Хоби нағз дидӣ?» Ман гап назадам. Вай ба пеши ҳамаи девонаҳо дар он ҷо будагӣ рафта ҳолу аҳволпурсӣ карда, занҷиру ишкели завлонаҳоро тафтиш карда дид ва баъд бо овози баланд гуфт: «Ҳозир ҷаноби хоҷа аз масҷид омада шуморо хонда мемонад. Тайёр шаведон. Боз ба ҳазратам беҳурматӣ накунед, ки ҳолатон аз ин ҳам бадтар мешавад». «Хайр, медонем», гуфт Акамирзо аз ҷониби ҳама. «Ин тарафтар биё, ман ба ту як кор дорам». Хирс чунон наздик рафт, ки ман Акамирзоро дида натавонистам. ҳамон кунҷакро тахтапушти ӯ тамоман панаҳ карда буд. дар ҳамин ҳолат онҳо чанд дақиқа пичир-пичир карданду баъд хандаи дағалонаи Хирс баланд шуд. Ба ниҳоят аз ҷояш бархосту бо овози баланд гуфт: «Агар гурусна монда бошед, хурсанд шавед, ки ин аломати некист. Худо хоҳад, ношто ҳам мерасад». Хирс рафт. Акамирзо ба нигоҳи суоломӯзи ман бо табассум нигоҳ карду бо сараш аломати тасдиқро намуд. ман ҳам фаҳмидаму хомӯш нишастам. пас аз соате шайх омаду ҳамаро аз як қатор қамчин зада хондан гирифт. девонаҳо ӯро ҳақоратҳои қабеҳ медоданд. баъзе аз онҳо тарсида дир меларзиданд ва мегиристанд. навбат ба Акамирзо расид. вай ҳатто баргашта ба сӯи шайх нигоҳ ҳам накард. ба қамчинзаниҳои ӯ аҳамияте намедод. шайх ҳам гӯё аз рӯи зарурат хоҳам нахоҳам ӯро хонду баъд ба сари ман омад ва гӯё ки маро ҳеҷ намешинохта бошад, бо қавоқе гирифта бисмилло гӯё хонда қамчинкорӣ кардан гирифт. ман ҳам бо ғазаб дандон ба дандон монда овоз намебаровардам ва ба рӯи наҳси ӯ теғ кашида нигоҳ мекардам. аз ин ҳолати ман шайх дар аҷаб нашуд. корашро карду зери лаб пичир дуохонон аз девонахона баромада рафт. «Офарин, писар», гуфт ба ман Акамирзо. «Дар ин шароити мо аз ҳамин беҳтар қасосгирӣ нест. агар гирья кунӣ, зориву тавалло намоӣ, вай хурсанд мешавад ва як қабат гӯшт мегирад. аз ҳамин лаззат ӯро маҳрум кардан лозим». чоштгоҳ ба мо як лаб нони қоқ доданду худи Хирс дар як обгардони тунука ба ҳар кас як пиёла оби ҷӯш рехта нӯшонид. пас вай баромада рафту боз оромӣ барқарор шуд. акнун агар хушаш тобад, бегоҳӣ омада боз як бор мехонад, гуфт Акамирзо. набошад, мо хотирҷам. дар ҳақиқат он рӯз то баъди пешин ҳеҷ воқеае нашуд. лекин офтоб гашта буд, ки нохост дарвоза кушода шуда ба роҳрав Лутфия даромада омад ва ба ман часпида гирьяро сар кард.
ба шумо чӣ шуд? Мегуфт вай. Чаро дар ин ҷо дар қатори девонаҳо мондаанд? Ин кори аҳрорхоҷа аст. Мегуфт Лутфия, ки фаранҷию чашмбандаш аз сараш афтода рафта буд. Шумо девона нестед, ман медонам. Шумо девона нестед. Он дам ҳолати ман чӣ гуна буд, тасаввур карда наметавонам. Ман ҳам хурсанд, ҳам дар хиҷил ва ҳам дар ҳарос будам. Охир муҳаббат аз ин зиёд мешавад магар? Гул бар ин духтар ба мани мискини занҷирбанд омада ҳолу аҳвол мепурсад ва тасдиқ мекунад, ки ман девона нестам. Бале, ман девона нестам. Ман асир ва ғуломи туам. Ман ошиқ ва гирифтори туам. Чаро ба ин хонаи наҳсият омадӣ, эй Гул? Маро ба ҳиҷолат мондӣ. Ман метарсидам, ки мабодо шайхи фиребгар ба маҳбуби ман осебе нарасонад. Чаро танҳо омадӣ? Гуфт Акамирзо. Ба комитети партия рафтан лозим буд. Гуфт Ғиёсиддин. Рафтем, гуфт Лутфия. Маҷлис будааст. Мудири кулбаамон ба идораи милитсия хабар доданд. Бояд ҳозир аз милитсия одам биёяд. Милитсия, гуфт Акамирзо ва хомӯш монд. Ҳар чӣ кор карда Ҳалимамакро ёбетон ва хабар диҳетон, гуфт Ғиёсиддин. Ман чизе гуфта натавонистам. Гирья гулӯямро гирифта буд. Фақат сари Лутфияро сила мекардаму ба рухсори чун моҳи ӯ милт-милт нигоҳ мекардам. Дар ҳамин дам аз меҳмонхона худи шайх бо пешхизматаш баромада ба девонахона омаду пешхизмат Лутфияро аз ман ҷудо карданӣ шуд. Дастатро нарасон, ки гуфт, якбора овоз баланд кард Акамирзо. Бо ҳамин занҷирҳои худат бастагӣ саратро зада пора мекунам. Пешхизмат тарсиду қафотар рафт. Ин девона не, гуфт Лутфия ба шайх ва аз нигоҳи ҳароми ӯ ҳазар накарда зуд фаранҷию чашмбандашро гирифт. Ин ба қасд оварда шудааст, раҳм кунед. Дар кор не, гуфтам ба Лутфия. Аз инҳо раҳм нахоҳ. Бояд инҳо акнун аз мо тараҳум ҷӯянд. Шайх табассуме карду гуфт: ана дидед, духтарам ба ин ҷавон андак асар кардагӣ. Шумо омадед, нағз кардед. Лекин пас аз ин танҳо ба девонахона надароед. Аввал ба пеши ман дароед. Баъд бо ҳам омада хабар мегирем. ҳозир пои ӯро кушода сар диҳед, гуфт Лутфия. Набошад рафта ба ҳукумат арз мекунам. Майлаш, арз кунед, гуфт шайх. ҳукумат гапи моро ҳам мешунавад. Бо ин махлуқон гап задан фоида надорад, гуфтам. Рав, медонистагиатро кун. Лутфия ба аломади тасдиқ сар ҷунбониду баромада рафт. Шайхам аз паси вай баромаду ба ҳавлии дарон рафт. воқеаи дигаре, ки он рӯз воқеъ шуд, қариби аср омадани милитсия буд. мо ҳайрони кори худ нишаста будем, ки нохост бо ҳамроҳии 3-4 нафар милитсия як мардаки ғалчаи сиёҳчеҳра, ки мӯйлабашро мисли туркҳои усмонӣ боло тоб дода, ба сар телпаки баррагии қавқозӣ дошт, ба тан кулуча чолвор аз моҳути хокистаранг духта шуда, дар миён тапончаи наганге овехта буд. ӯро дида Акамирзо ба як ҳолате афтод, ки шарҳаш мушкил буд. ҳамдамча гуфтагиам ана ҳамин, гуфт вай. илоҳӣ ба сарам боз воқеаро нахезонад. ҳамдамча дар меҳмонхонаи шайх як ним соат нишасту баъд боз бо ҳамон кару фар баромада рафт ва ба сӯи мо нигоҳе ҳам накард. маълум, ки гуфт Акамирзо, хати ман навишта фиристодагӣ таъсири сахте кардааст. Набошад ҳамдамча ин тавр рӯи рост намеомад. ба ҳар ҳол ҳозир бояд ман мунтазири қину азоб бошам. Ғиёсиддин, ту ҳам. Муродҷон, аз худатон бохабар бошед. Агар ба ман ягон чиз шуда монад ё ки маро аз шумо ҷудо кунанд, ноумед нашавед. ҳама ин талвосаи ҷон аст. одамҳои нағз, одамҳои дуруст бисёранд. онҳо ҳама ин нағзҳоро зада нест мекунанд. суханҳои Акамирзо ба ман сахт таъсир карданд. ман метарсидам, ки мабодо ба ӯ осебе расонанд. дар дил бо худо
зӯриву тавалло мекардам, ки офату балоро аз сари ӯ дур гардонад. ман аз мурдан наметарсам, давом кард Акамирзо. дар дунё он қадар дилбастагие надорам. лекин ба шумо дилам месӯзад, бачаҳо. шумо умри ҷавон доред, аз дунё умедҳо доред. акнун барои шумо дарвозаи бахт бояд кушода мешуд. бинобар он илоҷи халосии шуморо дидан лозим аст. ман ҳамин шаб бисёр фикр кардам. ниҳоят ба ҳамин қарор омадам, ки дигар хомӯш нишастан дар кор нест. аз ҳар имконият истифода бурдан лозим. пас аз оне ки халос шуда баромадед, акнун ҳушёр бошед. ҳамин девонахона ба шумо бояд мактаб шуда, одаму оламро шинохтан лозим. он рӯз дигар ҳодисае нашуд. Акамирзо гуфт, ки шайх тарсидааст, бинобар он рӯзона ба мо кордор нашуд. акнун бояд шабона қасос гирад. шаб ҳам ба назди мо касе наомад. девонаҳо беқарор шуда доду фиғон мекарданд. гуруснагӣ ҳатто ба ман ҳам асар кард. ба ҳамон як лаб нони қоқ ҳам зор шудем. лекин на хирс омаду на нон. шаби дуюми пур аз воҳима ва азоби мо расид. имшаб ҳам хоб набурд. асабҳои таранггашта ва пуристироби маро гоҳ-гоҳ суханони тасаллиомези Акамирзо навозиш мекард. шаб аз ним гузашта буд, ки аз тарафи ҳавлаи дарун овози по шунида шуду дар даст фонус бо роҳбарии хоҷа дусе кас ба девонахонаи мо даромада омаданд. онҳо дар по мӯза, дар тан аз так кулча чаловори милитсиягӣ ва аз рӯ ҷома пӯшида миёнашонро баста буданд. телпакҳои кӯҳна онҳоро ба саҳроиҳои ҳамонвақта монанд карда буд. хоҷаубонӣ ба ҳеҷ кас нигоҳ накарда рост ба сари Акамирзо омаду аз байни дандонҳояш овоз бароварда бо ғазаб гуфт: лаънатӣ худою пайғамбари худо бод бар ту. дар ҳамин ҷо ҳам ором наистодӣ ва бо қамчин задан гирифт. ман сабр карда натавониста давида аз ҷо бархостанӣ ва ба эшон бераҳм ҳамла карданӣ шудам. бехабар аз оне ки дар пойҳоям ишкел дорам, якбора баргашта афтодам, вале бо фарёду фиғон гуфтам, ки даст нигоҳ дорад. фарёди мо хоҷаубонӣ ва ёридиҳандагони ӯро хусонд, магар вай даст нигаҳ дошту фармон дод: гиред. мӯзадорҳо ба Акамирзо ҳуҷум карданд. Акамирзо ҳам ба осонӣ таслим нашуд. бо дасту пойҳои занҷирбандаш онҳоро мезад. якду нафарашонро аз под даровард. лекин хоҷа бо дастаи қамчинаш ба сари ӯ зада буд, ки Акамирзо якбора хомӯш шуда афтид. ман ва Ғиёсиддин дод задем, ки одамхӯрони беинсоф Акамирзоро куштанд, аммо доди моро дар он дам касе намешунид. одамҳои хоҷа Акамирзоро кашон-кашон бурда истода буданд, ки ман ва ду-се нафар девонаҳо беихтиёр ба ҷанг бархостем. хоҷа ва одамонаш бераҳмона ба сару рӯи мо зада аз под дароварданд ва Акамирзоро бурданд. Ғиёсиддинро таби сӯзон беҳол карда буд. вай ҳазён мегуфт, менӯлид ва мегирист. ман дигар касе надоштам маслиҳат пурсам ва имконияте надоштам, ки чорае андешам. агар мабодо касе даъво кунад, марги Акамирзоро аз девонагӣ мегӯянд. онҳо акнун маҷбуранд, ки шоҳидон зиндаи ҷинояткори худро низ барҳам диҳанд ва нобуд кунанд. мегӯянд, ки агар ба хона дуздон омада ғорат кунанд, фақат дар ду маврид соҳиби хонаро зинда монданашон мумкин аст: агар соҳибхона муқовимат накунад ва ё агар соҳиби хона дуздҳоро нашиносад. ҳоло ман аз ин дуздон ва одамкушонро шинохтам ва онҳо низ аз ин воқиф шуданд. пас худи ҳамин шаб то ба расидани рӯз аз ҳаёту зиндагӣ даст кашидан лозим буд.
ман дар он вақт дар интизории маргу зиндагӣ будам. девонаҳо ҳайҳӯй мекарданд, занҷирҳо шақарос мезаданд. бечора ғиёсиддин аз баландии таб менулид ва сафсата мегуфт: барои он ки қисса ба шумо равшантар гардад, маро ба ҳамон ҳолат гузорему биёед мадди назари шуморо ба ҷойи дигар ба ҳавлии Аҳрорхоҷа ҷалб намоем. он чизе ки ҳоло мешунавед, онро ман сонитар фаҳмида гирифта будам. ин ҳикоятро ба ман худи янгаам, зани Аҳрорхоҷа гуфта дода буд. вай гуфта буд ки туи содда зудбовар будаӣ, одаму оламро намедонистаӣ, аз ҳилаҳои номаш гум шавад Аҳрорхоҷа бехабар будаӣ, аммо ман ӯро нағз медонистам. Аҳрорхоҷа падари сарсахти маро ҳам қарздор карда, васиқаи боғу ҳавлияшро ба дасти худ нигоҳ медошт. бо ҳамин роҳ, яъне бо макру зӯроварӣ ба ман ҳам соҳиб шуда гирифта буд. вақто ки пас аз ҷанг ба шаҳр баргаштему ба ҳавлии шумо фаромадем, як рӯз дар набудани ту ман боиси ин амали ӯро пурсидам. Аҳрорхоҷа аз куҷое шермаст шуда омада буд ва сархошона гуфт ки ин ҳамлӣ ҳам аз они вай, ҳамлӣ ки вай шудагӣ, зеро ки ба ивази қарзи Остонқул ҳукумат ба вай ин ҳавлиро додааст. аммо соҳиби ҳавлӣ чун ақсулинқилобчӣ, чун аскари амири золим нест карда шудааст. дигар вай ҳам соҳиб, ҳам васӣ ва ҳам соҳиби ихтиёри писари Остонқул аст. ман чӣ гуфтанамро надонистам. Аҳрорхоҷа дар вақти ҳушёрияш ба ман гуфт ки агар ба ин бача, яъне ба ту, дар бораи шунидагиҳоят забон кушоям, сарам аз тан ҷудо мешавад. ин вазъият дили маро хун мекард. ба ту нигоҳ мекардаму ба чашмонам ашк пур мешуд. ҳатто ба худи ман рӯи рост гуфт ки лутфия ба вай маъқул шудааст. ин суҳбатро ман ба шӯхӣ баргардонида, ба ханда гапро гур кардам, вале дилам пора пора шуда буд. ман фақат як тасаллӣ доштам: лутфия духтари боақлу ҳуш аст, ба клуби занон рафтуой дорад ва туро дӯст медорад. бинобар он ҳеҷ гоҳ розӣ намешавад ки ба Аҳрорхоҷа расад. як рӯз пеш аз оне ки туро ба ҳавлии хоҷаобуниҳо мебурд, ниммасту нимҳушёр омада, туро, лутфияро ва модари ӯро ҳақорат додан гирифт. ман ба ин зотҳо нишон дода мемонам ки ман кистам. ман раҳмдилӣ карда ба ин тирончаки ятим гап нозада гаштем. аммо вай гумон мекунад ки ҳақиқатан одам шудаасту духтари нозанинро зан карда мегирад. барои аз воқеа нағз огоҳ шудан, ман ҳам худро ба нодонӣ зада суол додан гирифтам: тирончакатон кист? дурусттар фаҳмонед? тирончак дия, ҳамин Мурод, гуфт Аҳрорхоҷа. бинӣ, ин кас ҳам бӯй бурдаасту ба Лутфия ошиқ шудааст. не, хотирҷамъ бошед, Лутфияро аз ман каси дигар гирифта наметавонад, мегуфт Аҳрорхоҷа. баъд ба ман нигоҳ карду гӯё ба ягон ҷурааш муроҷиат мекарда бошад, гуфт: ту чӣ мегӯӣ? ин бача ба сари мо як рӯз на як рӯз бало намехезонад. воқеаи падараш, воқеаи ҳавлӣ, баъд ана ин воқеаи духтар. аз ин сухани ӯ дили ман ҳаросида рафт. ба худ гуфтам ки ин золими бемурувват мабодо ба Мурод зарере расонад. ҳар кор аз дасти вай меояд. не, эшон, гуфтам ба мулоиматӣ. Муродҷон бачаи онхела не, бемулоҳиза, сартак ва бечора аст. шабу рӯз хизмати шуморо мекунад. тағоҷон гуфта қурбон мешавад. дар ҳаққи вай гумони бад набаред. не, ту намедонӣ, мегуфт вай. сағираҳо бало мешаванд. худат бехабар мемонӣ ки аз дасти онҳо ба бало гирифтор шудаӣ. Аҳрорхоҷаи лаъин дигар ба гапи ман ҷавоб надода хаф шуд. ин ҳолати вай аз ҳама мудҳиштар буд. агар вай аз ягон кор хафа шуда ҷанҷол хезонаду баъд якбора хомӯш монад,
маълум ки ба ягон қарори қатъии мудҳише омадааст. ҳамин тавр ҳам шуд. рӯзи дигар бегоҳанӣ омаду туро ҷеғ зада одати набудагӣ ба меҳмонӣ гирифта бурд. дили ман ба ҳоли ту месӯхт. гирья карданам меомад, аммо илоҷе надоштам. арорхоҷа туро гирифта бурду дар бевақтии шаб худаш танҳо баргашт. ман туро пурсидам, ҳеҷ нагуфт. лунда шуда хоб кард. аммо ман хоб карда натавонистам. диламро гурги ваҳму шубҳа пора мекард. ҳазор хел фикру хаёл мекардам. роҳ меҷустам, чора меандешидам. ниҳоят қарор додам, ки аввали пагоҳ ҳар ҳиларо ба кор бурда, бо мулоиматӣ аз вай пурсам, ки ба ту чӣ кардааст. баъд дониста ҳаракат кунам. рӯз шуд, зуд аз ҷо бархоста, як кабобчаи бомазза пухтам. вақто ки арурхоҷа аз хоб бархосту дасту рӯяшро шуст, ба сари дастурхон шинондаму кабобро ба наздаш мондам. кабобро дида чашмони вай барқ кашид. оҳ, гуфт вай, кани акнун ба ин газаки хуб як шиша шароби антаҳурро бошад? ман маънидорона табассум кардаму гуфтам, агар ёфта диҳам чӣ медиҳед? ҷонамро, гуфт ӯ. ҷонатон ба худатон насиб кунад. аз он ба ман фоида не, ягон чизи дигар. хайр, ҳар чӣ хоҳӣ. ман аз ҷо бархоста ба мадон даромадуму як шишаи чаҳорраха дастии рӯст карда мондагиамро баровардаму гуфтам. дадем фиристода буданд аз ангури порсола. офарин, падарат валиуллоҳ шудагӣ, валиуллоҳ, гуфту арорхоҷа майро дида ва ба нӯшидан сар кард. ба ман фақат ним пиёла доду худаш аз ним баланди шишаро дам кашид. кабобро хӯрд ва тамбурро ба даст гирифт. аммо ман санъати ӯро хуб таъриф кардам ва туро ёд кардам. муродҷон мешуд, гуфтам, нағз ашула мехонд. вайро ба ҳофизӣ диҳед мешавад. одамҳо овозашро таъриф мекунанд. мешавад, гуфт чашмашро хумор карда арорхоҷа. муродҷон сиҳат шуда барояд, албатта машоқ вай ҳофиз мекунем. ба муродҷон чӣ шудааст? бо воҳима пурсидам. ҳеҷ гап нашудааст. ин қадар муродҷон мегӯӣ? не, касал шуд гуфтед, ҳайрон шудам. охир ҳамин бегоҳ дуруст буд гӯ. касалии ӯро ту намедонӣ, гуфт арорхоҷа. бача аз ақлаш маҳрум шудагӣ, эҳтимол аҷина асар кардагист. эшони хоҷаӯбонӣ гуфтаанд, ки дар бадали 1 сол солимулаъзо шуда меравад. ҳушам аз сарам парид. донистам, ки он ситамгар туро девона гуфта ба хоҷаӯбониҳо супоридааст. якбора аз ҷоям тоқат накарда барҷастаму золими нобакор гуфтам. ҳама кор монда буд, ки акнун бачаи бечораро зинда даргур кардӣ. арорхоҷа ба ин ҳол мунтазир набуд. як қад париду бо ғазаб ба сӯи ман нигарист. ё ки ҳамон аҷина ба туам асар кардааст, гуфта ғорроз кард. ту худат аҷина, ту худат девона, гуфтам. мехоҳӣ, ки бачаи бегуноҳро зинда даргур кунӣ? ба лутфия соҳиб шавӣ? Не, ин андешаат хом аст. он даври ту гуфтагӣ гузашт. арорхоҷа ба гапи ман хандид. даври мо акнун расид, ахмақ, гуфт вай. овозатро гир, ки набошад худат ҳам ба қатори муродҷонат рафта мешинӣ. Не, гуфтам, дигар ман хомӯш намешинам. ман дод мезанам. ман хуни бачаи бегуноҳро аз ту металабам. арорхоҷа давида аз ҷо бархосту ба ман ҳуҷум кард. ман мехостам зада аз хона бароям нашуд. дар дами дар ба чанголи вай дарафтодам. вай бо зарбаи сахту бераҳмонаи дасти вай ба замин афтодам. лекин баъд бо ҳавли ҷон ман ҳам ба вай дарафтодам. аз ришу мӯйлабаш дошта кандан гирифтам. чашмонашро кофтам. рӯйҳояшро ханҷор кардам ва дастонашро газидам. вай акнун мехост, ки аз гиребони ман гирифта сарамро ба забин кӯбад. ба рӯи ҳавлӣ касе пайдо шуда
баъд ба хона падарам даромад. Ҳай ҳай ҳай, гуфт вай хурҷинро ба поён андохта. Худаш чӣ гап? Кани аз ҷоятон хезед. Ту ҳам духтарам хез, берун баро. Айб не магар? Одамҳои каппа калон даст ба гиребон шудаанд. Аҳрорхоҷа аз ман даст кашиду аз ҷо бархост. вақте ки аз дар берун мешудам, ба гӯшам расид, ки Аҳрорхоҷа мегуфт: духтаратон девона шудааст. ӯро ба девонахонаи хоҷаобуниҳо бурда партофтан лозим. Ман ба ошхона рафта, бо оби хунук дасту рӯямро шустам. мӯйҳои парешонгаштаамро шона карда, аз нав бофтам ва боз ба хона баргаштам, ки падарам мегуфт: гуфтаатон дуруст. зан бояд дар ҳар кор ба шавҳар ёрӣ диҳад. зану шӯ бояд аз як гиребон сар бароранд. лекин зани шумо андак касали хафакон дорад. дилаш зиқ шавад, бетоқат мешавад. биёед ӯро ман ба ҳавлии худамон бурда якчанд вақт нигоҳбин кунам. шояд ҳавои қишлоқ ӯро ба худ орад. ман мехостам гап занам. падарам бо ишора ба ман фаҳмонид, ки хаф шавам. Аҳрорхоҷа бо ғазаб ба ман муроҷиат карда гуфт: зуд сару либосатро пӯш, бо падарат меравӣ. ва баъд ба падарам муроҷиат намуд: майлаш, ба қишлоқ гирифта баред, то худам рафта аз саломатиаш огоҳ нашавам, набиёред. ба ман зани девона лозим нест. бисёр хуб, гуфт падарам, шумо хотирҷам бошед. ман сару либос кардаму ба сар фаранҷӣ гирифта бо ҳамроҳи падарам аз ҳавлӣ баромадем. дар соботи зери шабгаҳи берун асп баста шудагӣ буд. падарам аспро кушоду маро савор кард ва худаш аз лаҷоми асп дошта ба сӯи роҳи калон равон шуд. Аҳрорхоҷа аз паси мо дарвозаро басту ба гумони он ки падарам моро ба қишлоқаш гирифта бурд, хотирҷам шуд. аммо падарам маро ба ҳавлии як дӯсташ ба гузари говкушон гирифта бурду аҳволамро пурсид. ман воқеаи ту ва Лутфияро гуфта додам. шубҳаи худамро дар бораи нест шудани падари ту ва ноҳақ ба ҳавлии шумо соҳиб шудани Аҳрорхоҷаро низ гуфтам. дӯсти падарам дар идораи молия хизмат мекардааст. вай маслиҳат дод, ки ба ЧК рафта ин воқеаро баён кунем. шояд дар он ҷо ҷинояте пайдо шавад. падарам ба ман гуфт, ки дигар вай маро ба дасти Аҳрорхоҷа намедиҳад, зеро ки вай қасддор шуда монд ва ҳар чӣ кор хоҳад карданаш мумкин. мо қарор додем, ки асрори Аҳрорхоҷаро дар он чӣ ки медонем ба ҷояш рафта фош кунем. дигар сабру тоқат намонд. дӯсти падарам маслиҳат дод, ки ба ЧК шабона равем, хубтар аст. он рӯз то бегоҳӣ ба кӯча набаромадем. шабона пас аз хуфтан ба сесу ба идораи ЧК рафтем. аввал моро дар комендатура боз доштанд. мақсадамонро пурсиданд. баъд намедонам ба куҷо телефон карданду як марди миёнсин ба назди мо омада бо падарам вохӯрӣ кард ва худашро Ҳалимҷон гуфта шиносонид ва моро гирифта ба болохона баровард, ки дар он ҷо дар назди як одами ҳарбӣ Лутфияҷон низ нишаста буд. гапро кӯтоҳ кунам, гуфт муаллим Остонқулзода. ману Ғиёсиддин, ки ба таб месӯхт, дар байни девонаҳои ба ҳаяҷон омада мунтазири марг шуда менишастем, ки якбора аз берун дарвозаро сахт тақ-тақ заданд. аз даруни ҳавлӣ овозе нашуд. девонаҳо ҳам гӯё ягон гапро фаҳмиданд, ки якбора хомӯш шуданд. тақ-тақи дарвоза боз такрор шуд. боз касе ҷавоб надод. пас аз камтар фурсат мо шунидем, ки дар болои боми мо одамҳо мегарданд ва бом дар зери пои онҳо меларзид. каме фурсат нагузашт, ки чӣ хел касон аз дарун баромада дарвозаро кушоданд ва аз берун ба даруни роҳрав мардуми бисёре рехта даромаданд. дар дасти бисёри онҳо фонарҳои электрикии дастӣ буд. дар якдам
зулматхонаи мо чароғон шуд. марди миёнсини хушсурате омада худро ба болои ғиёсиддин партофт. фарзандам ғиёсҷон, мегуфт вай, ба ту чӣ шуд, маро мешиносӣ? Ман Ҳалимҷон амакат. Хайрият, хайрият, ҳеҷ боке нест, сиҳат мешавӣ. бо фармони вай ду кас омаданду занҷиру завлона ва ишкелҳоро аз по ва аз дастҳои ҳама кушода партофтанд. ду-се нафар аз девонаҳо рақс мекарданд. як нафар механдид, аммо ду нафарашон хомӯш буданд. ғиёсиддин рафтан нахост. акамирзо, гуфт вай беҳолона, дастонашро ба сӯи ман дароз кард. ман ба омадагон ҳамаи воқеаро гуфта додам. дар ин дам бо сардории як нафар марди ҳарбӣ аз ҳавлии дарун худи эшонро дошта бароварданд ва аз таҳхонаи даруни ҳавлӣ акамирзоро ёфтанд, ки дар зери зарбату лат қариб бе ҷон афтодааст. дар берун автомобил истода буд. ғиёсиддин ва акамирзоро бор карда зуд ба касалхона бурданд. аммо ман дар таки дарвоза офтобамро дидам. ана бо ҳамин тори анкабут канда шуд. лонааш зеру завар гардид ва худи анкабут ба даст афтод. мепурсед, ки тақдири одамҳо чӣ шуд? майлаш, ба ин суолатон ҳам ҷавоб медиҳам, лекин мухтасар. ман пас аз девонахона халос шудан ба комсомол аъзо шуда хондам, корҳои бисёре кардам ва ба Лутфияҷон хонадор шудам. баъд бо ёрӣ ва шаҳодати Акамирзо Аҳрорхоҷаро ба суд додем. мувофиқи қонуни инқилоб ӯро ба парронидан ҳукм карданду чизу чораҳои маро рӯёнида доданд. ҳамдамча бошад, гурехта ба дастаи ғоратгари Муҳиддин Махдум ҳамроҳ шуд. аммо Акамирзо, ки дар чека кор мекард, аз вай даст накашид. бо ҳамроҳии отрядҳои фидоӣ аз паси босмачиҳо тохта гашт, то ки Муҳиддин Махдум ва ҳам ҳамдамчаро дошта гирифта ба суд дод. мо чанд гоҳ ба Акамирзо ва Ғиёсиддин рафтуомад доштем. баъд ман ба ин ҷо омадам. анҷоми хониши повест.